Бо дуруд аз студияи марказии Радиои Озодӣ ба шумо, бинандагони азиз. Шаҳло Гулхоҷа ҳастам дар хидмататон. Мавзӯи барномаи хабарии имрӯз, 20 август, чунинанд: дар пайи эътирози ҷавонони ванҷӣ аз маъракаи риштарошон, президент Эмомалӣ Раҳмон аз ифротгароӣ дар байни сокинони ноҳияи Ванҷ гуфт. Таҷовузи духтари хурдсол боз як хонаводаро бадбахт кард. Наздикони ҷабрдида аз дунболи адолат мегарданд. Ман хоҳиш мекунам, ки ҳамин пожизненный тиям. Ман акун ин духтарча инвалид шуд. Олами вуҳуш посух медиҳад ва ё вақте одамон ҷангалҳоро деҳа мекунанд, ҷонварони ваҳшӣ ба хонаҳои онҳо меҳмон мешаванд. Дар пушти хона як кулбаи хурде ҷойгир аст. Ин паланги мода ва чор тифлаш ҳамон ҷо ба сар мебаранд. Шурӯъ мекунем аз хабари дигар. Алексей Навални, сиёсатмадори мухолифи ҳукумати Русия, бинобар заҳролудшавии эҳтимолӣ дар бемористоне дар шаҳри Омск таҳти муроқибати шадид қарор дорад. Дар ин бора сухангӯи Навални, ки дар сафар аз Томск ба Москав ӯро ҳамроҳӣ мекард, хабар додааст. Навални дар ҳоли ҳозир беҳуш аст ва табибон ӯро бо дастгоҳи нафасдиҳӣ васл карданд. Хабаргузории русии ТАСС вазъи саломатии ӯро сангин гуфтааст. Ба иттилои Тайга Инфо, Навални чанд рӯз дар Сибир буд ва дар он ҷо барои таҳқиқоти баъдиаш маълумот ҷамъ мекард. Дар оғоз ӯ ба Новосибирск омад, бо довталабон мулоқот кард ва аз он ҷо ба Томск рафт. Алексей Навални аз раҳбарони мухолифони ҳукумати Русия мебошад ва тобистони соли гузашта 30 рӯзро дар зиндон сипарӣ карда буд. Ӯро ба нақзи қонуни баргузории гирдиҳамоӣ ва ҳамоишҳо муттаҳам карда буданд. Раиси ҷумҳури Тоҷикистон 2 рӯз боз дар вилояти Бадахшон аст ва рӯзи панҷшанбе бо сокинони ноҳияи Ванҷ мулоқот кард. Дар ин суҳбат ба афзоиши ифротгароӣ таъкид шудааст. Ин дар ҳолест, ки ҳафтаи гузашта гурӯҳе аз ҷавонони ноҳияи Ванҷ аз маъракаи, ба гуфтаи онҳо, риштарошон шикоят доштанд. Ҳамкори мо Мирзонабӣ Холиқзод ҷараёни суҳбатҳоро мушоҳида дошт ва бо ӯ ман суҳбат кардам. Бале, Шаҳло, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар мулоқот бо сокинони ноҳияи Ванҷ гуфт, ки 53 сокини ин ноҳия дар 6 соли гузашта ба сафи гурӯҳҳои террористиву тундрав ба мисли Доиш, Давлати Исломӣ пайвастанд. Эмомалӣ Раҳмон дар ин мулоқот ҳамчунин гуфт, 12 нафари онҳоро дастгир карда, ба Тоҷикистон баргардонданд ва қарор аст ҳашт нафари онҳо дар ояндаи наздик муҳокима шаванд. Баъди зуҳури гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ дар соли 2013 ва оғози ҷанги онҳо дар Ироқу Сурия, ба иттилои расмӣ, бештар аз 2000 шаҳрванди Тоҷикистон ба ин кишвар рафтанд ва бисёре ҳам ба сафи гурӯҳи Давлати Исломӣ пайвастанд. Садҳо нафарашон низ дар ин ҷангҳо кушта шуданд. Муҳаққиқони ифротгароӣ мегӯянд, асосан мушкилоти иқтисодиву иҷтимоӣ, бекорӣ, ноумедӣ аз оянда, сатҳи пасти дониши диниву дунявӣ ва нақзи ҳуқуқи динӣ дар Тоҷикистон аз сабабҳои пайвастани ин афрод ба сафи гурӯҳҳои тундраву террористӣ аст. Оё дар бораи маъракаи ба номи риштарошон дар ноҳияи Ванҷ чӣ иттилои нав дорем? Оё ин масъала дар остонаи сафари президент ҳаллу фасл шудааст ё ҳанӯз баҳсаш идома дорад? Мақомоти ноҳияи Ванҷ чанд рӯз пеш аз сафари президент ба ин ҷо гуфта буданд, ки бо гурӯҳе аз ҷавонон, ки бо нишони эътироз аз маъракаи риштарошон дар назди бинои ҳукумат ҷамъ омада буданд, корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронданд. Аз ҷумла Ҷаббори Қосим, раиси ноҳияи Ванҷ, дар суҳбат ба мо гуфт, ки мақомот сабаби норозигии онҳоро таҳқиқ мекунанд. Ин масъала баъди он доғ шуд, ки дар оғози моҳи август Фурқат Ҳукуматов, раиси бахши ҷавонони Ванҷ, дар як навори видеоӣ гуфт, бисёре аз ҷавонони Ванҷ риши худро тарошида, симои ҷавонӣ, яъне симои зоҳирии худашонро дубора эҳё карданд. Баъд аз ҳамон рӯзи 12 август гурӯҳи ҷавонон дар назди бинои ҳукумат ҷамъ омаданд, ин маъракаро маҷбурӣ номиданд. Сокинони ноҳияи Ванҷ мегӯянд, ҳоло шаш нафар аз иштирокдорони эътироз пайваста ба идораҳои мақомоти интизомӣ даъват мешаванд ва эҳтимол нисбат ба онҳо парванда боз шавад. Яъне ин масъала ҳанӯз ниҳоӣ нашудааст ва эҳтимол баъд аз сафари президент ҳам идома кунад. Сипос барои суҳбат. Мирзонабӣ Холиқзод буд. Ман танҳо илова мекунам, ки сафари кории президенти Тоҷикистон ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон идома дорад. Як модари танҳо мехоҳад мақомоти интизомӣ ҳодисаи ба сари кӯдаки 4-солааш омадаро ҷиддӣ пайгирӣ кунад ва афроди гумонбар ба таҷовузи духтари ноболиғашро ҷазо бидиҳанд. Ин модар гуфт, ба номуси духтараш аввали ҳамин моҳ аз сӯи пайвандони падараш дастдарозӣ шудааст. Ин ҳодиса хонаводаи ӯро дар ҳолати сахти равонӣ қарор додааст. Ҳодисаи таҷовуз шудани духтари хурдсол собит шудааст, вале ин амалро кӣ содир кардааст, кори тафтишот аст, ки бояд дақиқ кунад, зеро ҳодиса замоне Иттифоқ афтодааст, ки ин духтарбача дар меҳмонӣ буд. Сарвинози Рӯҳулло ва Афсона Акобиршоева ин қазияро пайгирӣ намуданд. Ин модари танҳо ҳар лаҳза ба сарнавишти духтари 4-солааш ашк мерезад. Намедонад, вақте духтараш бузург шуд, чӣ гуна ба ӯ ҳодисаеро, ки ахиран ба сараш омад, қисса хоҳад кард. Ӯ мегӯяд, аввали ҳамин моҳ ба номуси духтарчаи хурдсолаш дастдарозӣ шудааст. Ба гуфтаи ӯ, чунин бадрафториро пайвандони падари духтараш анҷом додаанд. Қайнсингилам гуфта, ки ман қасд доштам, духтараш бебахт шавад. Модари кӯдаки 4-сола, ки бо далелҳои ахлоқӣ номашро зикр намекунем, гуфт, 3 соли пеш бо ду кӯдак аз шавҳараш ҷудо шуд ва хонаводаи шавҳар дар баробари пардохти алимент ҳақ доштанд бо кӯдакон дидорбинӣ кунанд. Пайваста онҳоро ба манзили худ мебурданд, аммо ҳодисае, ки рӯзи Иди Қурбон рух дод, барои ин модари танҳо гӯшношунид буду ӯро дар ҳолати афсурдагӣ қарор дод. Хуштоманам да ман занг зад, ки кӯдакҳо мебарем идба, ҳами парк мебарад, вай мекунагу ба хона мебиёрагу. Ма гуфтам, ки ха, майли. Очам да занг задам, ки очам хел кӯдакҳо мебурдая, гуфтам. Ба очам гуфт, ки ха, майли, биёягу. Ако ха идба бурд ваёя, ха бозӣ ка як рӯз. Манам кор манам кор рафтам, сутка кор кардам. Пагаш ба якум число ба хусурум занг зад, ки духтара гуфт, ки хун омасода. Ман гуфтам, ки акуҷош абиниш омасода? Гуфт, не, атагаш омасода. Теза рафт, ки ҳамин духтар ягон чи нашавад. Бо рафтам, ки ҳамин духтарам хоб буд. Бо дидам, ки бехуш, ҳамин рангош сафеду вай шудаги. Гирифтам, вай ба инсо овардам, ба инсада овардем, хабар кардем, гинеколог да бироварде, чорум этажа вай кардем. Ха, духтуро омад, чӣ карду, қариб 4 соат оператсия шуд. Санадҳои ташхиси тиббӣ додгоҳӣ, ки баъд аз чанд соати ҳодиса анҷом шудааст, таҷовузи духтари 4-соларо тасдиқ мекунад. Нафарони гумонбар ба дастдарозии духтари ноболиғ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, келини собиқашон ба онҳо хусумати шахсӣ дошт ва ҳамин тавр ба онҳо туҳмат кардааст. Аммаи ин кӯдаки 4-сола гуфт, ӯ гуноҳро зери шиканҷа ба гардан гирифтааст. Аммо пайвандони духтарчаи ноболиғ мегӯянд, ҳодиса бояд одилона баррасӣ шавад ва шахси гунаҳгор мувофиқ ба амале, ки нисбат ба кӯдаки ноболиғ анҷом додааст, ҷазо гирад. Ман хоҳиш мекунам, ки ҳами пожизненный тиям. Ман акун ин духтарча инвалид шуд. Дар додситонии минтақа шикояти ин модарро тасдиқ карданд ва гуфтанд, аллакай парванда оғоз ва барои баррасӣ ба шӯъбаи корҳои дохилӣ ирсол шудааст. Барои кӯмак ба ин модар ва кӯдаки 4-солаи ӯ Созмони ҷамъиятии ташаббуси ҳуқуқӣ ва Корвони умед изҳори омодагӣ карданд. Худи ин модар мегӯяд, баъд аз ин ҳодиса сиҳатии духтари ноболиғаш хуб нест. Ҳар рӯз почаам дар мекунам, мегӯяд, температура мекунад, ҳамин ба маткашам дар мекунад, ки ишкамаша мехапад, ки ишкамамам дар мекунад, мегӯяд. Дар Тоҷикистон таҷовуз ба номус, аз ҷумла бо афроди ноболиғ, ҷинояти сангин ҳисоб меравад. Ба ҳисоби Созмони ҷамъиятии ташаббуси ҳуқуқӣ, дар як моҳи ахир ин панҷумин парванда аст, ки кӯдакон қурбонии амалҳои шаҳвонӣ шуданд ё мавриди таҷовузи ҷинсӣ қарор гирифтаанд. Ҳамон гуна ки мебинем, ин қазия хеле печида аст. Умедвор мешавем, мақомоти интизомӣ мушикофона онро таҳқиқ мекунанд. Ин ҳодисаро мо пайгирӣ хоҳем кард, то бубинем, бо чӣ меанҷомад. Аммо ҳоло як огаҳӣ пешниҳоди шумо мегардад ва баъди он дар бораи Рӯзи ихтироъкорон гузориш медиҳем. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар 8 моҳе, ки ҷаҳон бо бемории ҳамагири COVID-19 дасту панҷа нарм мекунад, олимону ихтироъкорони ҷавони Тоҷикистон ҳам дар канор намонданд. Расидани пои коронавируси нав ба Тоҷикистон камбудиҳо дар арсаи беҳдоштиро фош кард. Норасоии васоили беҳдоштиву тиббӣ олимони Тоҷикистонро ба сохтани чанд дастгоҳ водор намуд. Гузорише дорем аз шаҳри Хуҷанд, ки намунае аз ин ихтироъкориҳоро нишон медиҳад. Замоне ки бемории ҳамагири COVID-19 нафасгирии беморонро душвор кард, Нуъмон Ҳасанов сохтани ин дастгоҳро зарур шумурд. Замони авҷи коронавируси нав дар беморхонаҳои Тоҷикистон камбуди чунин дастгоҳҳо вуҷуд дошт. Ин дастгоҳ барои ҳавокашии сунъӣ Дастгоҳ барои зиёд намудани миқдори ҳаво ба шуш. Миқдори нами ҳай, ҳам дору ҳай, ки роҳи нафас меравад. Нӯъмон Ҳасановро сокинони шаҳри Хуҷанд ба ҳайси ихтироъкор ва таъмиргари асбобҳо мешиносанд. Муҳандиси 71-сола дар гузашта раҳбари идораи роҳи оҳани Хуҷанд буд. Дар давраи коронавирус чанд дастгоҳҳои поккорӣ ҳам сохтааст. Ман як асбоб сохтам, ки ҳамагӣ 30 сантиметр дароз дорад, 30 сантиметр баландӣ, 20 сантиметр бар дорад. Дар замони пандемия Нӯъмон Ҳасанов ягона нафаре нест, ки ба сохтан ё ихтирои дастгоҳҳои беҳдоштӣ машғул буд. Ин асбоби поксозии дастон аз вируси ковид-19-ро донишҷӯён сохтаанд. Омӯзгорон ва донишҷӯёни Донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар Хуҷанд бо ин асбоби дастисохти худ дар ҷилавгирӣ аз паҳншавии бемории ҳамагири ковид-19 талош доранд. ПВХ истифода бурдем. Дар қисми он микрочипҳо, гӯем ки муҳаррик, ноқилҳо ва якчанд намуд сенсору датчикҳо иборат аст. Вақте ки мо дасти худро ба таҷҳизот медорем, он дастро мешиносад ва ба миқдори муайян антисептикро, яъне ки маҳлулро пош медиҳад. Норасоии асбоб ва таҷҳизот барои дезинфексия ва табобати беморон ихтироъкорони тоҷикро водор кард, ки сари сохтани чунин дастгоҳҳо талош кунанд. Дар муассисаву идора, корхонаву бозор ва мағозаву тарабхонаҳои кишвар аз дастгоҳҳои воридотӣ истифода мекунанд, вале дар ҳудуди ним сол ба дасти донишмандон ва ихтироъкорон дар Тоҷикистон ба ҷуз аз дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ дигар чизи чашмгири ихтироъ ва тавлиди он ба роҳ монда нашуд. Талошҳои аксари ихтироъкорон барои дарёфти кӯмаки молӣ аз ҳукумат барои такмили таҷҳизоти ихтироъ кардаашон ва роҳандозии истеҳсоли онҳо бештар вақт бенатиҷа мондааст. Кашфиёту рушди саноат дар тӯли таърих боиси он шудааст, ки инсоният гоҳо ба ҳарими зисти ҳайвонҳои ваҳшӣ қадам ниҳодаву мувозинати табиатро аз байн мебарад. Ҳатто ҳамин пандемияи коронавируси нав, ки ҷаҳонро сироят кардааст, эҳтимол аз он сабаб бошад, ки одам бо ҳайвонҳои ваҳшӣ ва бемориву вируси ӯ тамос пайдо кард. Вале боз ҳам раванди баръакс, аммо бо миқёси хурдтар аз он вуҷуд дорад. Дар чанд моҳи ахир мо шоҳиди он шудем, ки дар айолати Флорида тимсоҳҳо ба кӯчаҳо баромаданду оҳувон дар шаҳрҳои аврупоӣ сайру гашт мекунанд. Искандари Хоҷамирзода аз он қисса мекунад, ки ҳамин гуна як гурбаи ваҳшӣ ҳам дар деҳаи дурдасти Ҳиндустон барои худ макони амн пайдо кардааст. Рӯзи сешанбе мансабдорони хоҷагии ҷангалдории Ҳиндустон хабар доданд, ки дар як деҳаи дурдасти ноҳияи ғарбии Нашики Ҳиндустон як леопард ва ё гурбаи ваҳшӣ 4 тифл ба дунё овардааст. Ба қавли мансабдорон, модар ва 4 бачааш сиҳату саломатанд. Масъули бахши ҷангалдории ноҳияи Нашик Ганешрао Ҷоле мегӯяд: дар пушти хона як кулбаи хурде ҷойгир аст. Ин паланги мода ва 4 тифлаш ҳамон ҷо ба сар мебаранд. Мардум талаб доранд, ки онҳоро берун кунем. Мо ҳоло наметавонем ин тифлҳои навзодро ба қафас андозем. Оилаи гурбаи ваҳшӣ одатан баъди муддате, ки бачаҳояш ба по хестанд, дар вақти муносиб ба ҷои амн мекӯчад. Гурбаҳои ваҳшии Ҳиндустон бо хатари нобудшавӣ мувоҷеҳ мебошанд. Шумори зиёди гурбаҳои ваҳширо барои пӯсту қисмҳои баданашон ғайриқонунӣ шикор мекунанд. Аммо баъзан вуруди одам ба олами вуҳуш боис мешавад, ки онҳо дар деҳаҳои дурдаст болои одамон, парранда ва чорво ҳамла мекунанд. Дар бисёри ҳолатҳо ин гуна ҳамлаҳо бо марги гурбаҳои ваҳшӣ ба поён мерасанд. Ва шаби дирӯз садҳо эътирозгар талошҳои нави поккории пойтахти Беларус аз эътирозгаронро нодида гирифта, дар маркази Минск гирдиҳамоии эътирозӣ доир намуданд. Ҳамин тариқ эътирозҳо бар зидди ҳукмронии тӯлонии президенти Александр Лукашенко 11 рӯз паи ҳам пас аз интихоботи баҳсбарангези президентӣ дар Беларус ҷараён дорад. Бинандагони азиз, бо ҳамин хабар барномаи имрӯзи хабариро ба поён мерасонем. Ташаккур мегӯям, ки шумо пайваста моро тамошо мекунед. Хабарҳои бештар аз инро шумо чун ҳамеша метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ бихонед ва наворҳои видеоӣ дар YouTube канали мо гузошта мешавад. Ман ҳамаи шуморо фардо субҳи барвақт дар навиди бомдодӣ мунтазирам. То фардо худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.